ҷасади бародари худро падару модари ман оварда натавонист. Аз камбағалӣ, аз ноилоҷӣ, аз нодорӣ ва касе ҳам кӯмак накард ва дар он ҷо ба хок супориданд. Модарам як бора мӯйсарашам сафед шуд. дар ғаму андӯҳ буданд доимо. Ҳеҷ бовар надоштанд ки фарзандаш нест. Ҳама гуфт ки бошам падарат шикаст надора, қанати падараш. ҳамин хел азобу машаққати вай хати оҳиста оҳиста якҷоя дар якҷоягӣ кор кардем, ризқи рӯзимонро пайдо кардем. Мо бекорӣ модармона надидем. Куру пир буданам паш. чун як галем кунам. бисёр чапотӣ, бисёр қоватӣ мепухтанд. таҳмоли хуб мекарданд. ширра меҷӯшонданд, тавақда меоварданд, мерехтанд шир. дар онша камтар маска. нона реза мекардану фатираи дигаро камтар дуғ. ҳамин дар назарам аз он да ҳозир ширин ё ки дигар чизи хӯрдан набуд. меомади ки нуни гам буҷум мегу як тезова кардам кулоби ҳам чор таъм мекардам тезова да мемонд уфта хӯрда рафтаест як корта карда. суҳбат то як поси шаб давом кард. ёди гузашта, ёди падару модар, ёди бародар, ёди лаҳзаҳои талху ширини зиндагӣ. маълум аст ки дар суҳбати бародар хастагиашро баровард.